ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. лайкро зер кунед, мо бошем оғоз мекунем. Бе пул ҳиҷомат дар шаҳри Москва ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд. Ҳамчунин доруҳои гиёҳӣ барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар вариш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. боварӣ надоред, худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. Шифофармо дар хизмати шумо. Топови ҷангори вазни сабуки Юси Педи Пимблейд дар муҳорибаи рейтингии вазни худ ки байни Макс Холлоуэй ва Дастин Порье мегузарад прогнози худро дод. Биёед суханҳои Педиро гӯш мекунем. барои Холлоуэй кори душвор мешавад агар ки ду ҷангори гуногун ӯро семаротибагӣ шикаст диҳанд. Ман дидам ки чӣ гуна ӯ гуфт. Порье бисёр чизҳои маро гирифт. Ӯ рекорди бебохти маро тағйир дод, ғалабаҳои пайдарҳами маро манъ кард. барои ҳамин ман охирон муҳорибаи ӯро мегирам. аз ҳамин сабаб ман фикр мекунам ки Холлоуэй мотиватсияи калон дорад ва рости гап ман ғалабаи ӯро тасаввур карда метонам. Намедонам барои чӣ, лекин фикр мекунам ки ин яке аз чунин муҳорибаҳост. Дастин дар шаҳри аслии худ меҷангад. Ин охирон муҳорибаи ӯст. ҳама аз ӯ ғалаба интизоранд ва ман фикр мекунам ки ин чиз ба ӯ фишор карда метавонад. лекин шумо метавонед ки ба ғалабаи Порье боварӣ дошта бошед, чунки ӯ Холлоуэйро аллакай ду маротиба шикаст додааст, гуфтааст Пимблейд. ва дӯстон, дар ҳақиқат Макс Холлоуэй дар муҳориба зидди Волкановски 3 маротиба шикаст хӯрдааст, дар муҳориба зидди Порье бошад 2 маротиба ва агар ки ин дафъа шикаст хӯрад 3 маротиба мешавад. дар якум муҳориба зидди Дастин Порье Макс Холлоуэй рекорди бебоғ дошт. дар дуюм муҳориба зидди Порье ӯ 13 ғалабаи пайдарҳам дошт ва акнун ӯ ният дорад ки Дастинро шикаст диҳад ва қасди чандсолаи худро гирад. ёдовар мешавем ки муҳорибаи онҳо аллакай шаби 19 ба 20 июл дар турнири UFC 318 баргузор мегардад ва барои камарбанди БМФ хоҳад шуд. ветерани вазни сабуки UFC Бенил Дариуш гуфт ки агар муҳориба зидди Илия Топурия ва Педи Пимблейд баргузор гардад чӣ гуна мегузарад. баромади Илия зидди Оливера Олиҷано буд. шумо ин ҷавонро танқид карда наметавонед. ӯ ҷангвари хеле хуб, ҷангвари сатҳи олӣ аст. оиди баромади Педи ба октагон бошад, пас ман намедонам ки барои чӣ онҳо ин корро карданд. лекин фикр мекунам ки онҳо ба Пимблейд муҳорибаи унвонӣ додан мехоҳанд ва ҳамчунин худи Илия низ ин муҳорибаро мехоҳад. ба фикри ман муҳорибаи онҳо ба монанди он аст ки шумо кӯдакро назди шер мепартоед. ту ягон вақт аниқи корро гуфта наметавонӣ. шояд ки Педи ягон чизи махсус зидди Топурия дорад, лекин ҳозирашда Илия шикастнопазир ба назар мерасад. ин ба монанди қурбонӣ кардани гӯсфанд аст, лекин ту ягон вақт натиҷаи аниқро гуфта наметонӣ, чунки ҳамаи мо ҷанговарем, гуфтааст Дариуш. ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем қариб ҳамаи ҷанговарон боварӣ доранд ки Топурия Педи Пимблейдро ба осонӣ шикаст медиҳад, лекин худи Пимблейд ва дастаи ӯ бо ин чиз розӣ нестанд ва онҳо боварӣ доранд ки Пимблейд Илияро манъ карда чемпион мешавад ва ҳамин гуна ҳамаро хайрон мекунад. дӯстон, имрӯз аниқтараш рӯзи сешанбе 15 июл UFC рейтингҳои худро тағйир доданд ва мухлисони Муҳаммад Наимов интизор буданд ки варзигари тоҷик ба рейтинги топ 15 шомил мешавад, лекин мутаассифона ин кор нашуд. чӣ гуна ки мебинем Макс Холлоуэй аз рейтинги вазни ним сабуки UFC нест шуд ва қариб ки ҳамаи ҷангварони рейтинг якзинаӣ ба боло рафтанд. ана Стив Гарсия бошад баъди шикаст додани Келвин Катар дар рейтинг пайдо шуд ва ҷои 11-умро ишғол кард. худи Катар бошад ҷои 15-умро ишғол кард. ҳамчунин дар ҷои 15 боз Брайс Митчел ҷой гирифтааст, лекин ӯ ба вазни 61 кг фаромад ва рӯзҳои наздик аз рейтинги вазни ним сабук нест хоҳад шуд. боз чӣ гуна ки мебинем дар рейтинг Гига Чикадзе пайдо шуд ва ҷои 14-умро ишғол кард. ва дӯстон, бинед ки чӣ гуна ноҳақӣ шуда истодааст. Келвин Катар дар 5 муҳорибаи охирони худ шикаст хӯрдааст. охирон маротиба ӯ соли 2022 дар муҳориба зидди Гига Чикадзе пирӯз шуда буд. яъне дӯстон, 4 сол ин ҷангвар пирӯз шудагӣ нест ва айни замон 5 мағлубияти пайдарҳам дорад, лекин ҳоло ҳам дар рейтинг аст. ана Наимов бошад дар 6 муҳорибаи худ дар UFC 5 ғалаба дорад, лекин дар рейтинг нест. ё ин ки Гига Чикадзе 2 мағлубияти пайдарҳам дорад ва охирон маротиба соли 2023 ғалаба ба даст овардааст, лекин ҳоло ҳам дар рейтинг қарор дорад. ба фикри шумо дӯстон, ин ноҳақӣ нисбати Наимов ҳаст ё ин ки Муҳаммад ҳоло арзандаи ба рейтинг шомил шудан нест? фикрҳои худро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.